Ирбис ягона клуби байкерҳо дар Тоҷикистон аст, ки 3 соли пеш ташкил шуд. Дар ин муддат дучархасаворҳо дар бештари чорабиниҳои хайрия ширкат карданд ва мегӯянд, ки ҳадафи онҳо кӯмак ба дармондагон аст. Людей объединяет только положительные эмоции. Одамонро танҳо кори савоб ва ҳиссиёти мусбат муттаҳид мекунад. Масъалаҳои молӣ, кӯмак ба кӯдакон, сафарҳои гуногун бахше аз зиндагии мост. Финансирование данной поездки – это все современные атрибуты нашей жизни. Байкерҳои тоҷик тамоми Аврупоро сайр карданд, дар Амрико буданд ва аз кишварҳои ҳамсояи Тоҷикистон низ дидан карданд. Дар оғоз ҳадаф танҳо муаррифии Тоҷикистон буд, вале чанд сафари ахири онҳо бо ҳадафҳои хайрия анҷом шуд. Был благотворительный мотопробег Душанбе. Дар яке аз чунин пойгаҳи мототсиклрониҳои Душанбе Владивосток Душанбе ман дар 2 моҳ 22 000 километрро тай кардам. Барои ҷарроҳии се духтари хурдсол, ки ба норасоии қалб гирифтор буданд, пул ҷамъ овардам. Амалиёт муваффақона анҷом шуд ва, худо ба шукр, онҳо ба по хестанд. Мақсади мо на танҳо ҷаҳонгардист, балки кӯшиш мекунем каме фоида расонем. Ҳоло Фарҳод Калонов ният дорад бо дучарха ё мототсикл ба сайри ҷаҳон барояд ва 80 000 километр роҳ паймояд. Аз рӯи тахмини ӯ, ин сафар як сол идома мекунад. Дар роҳ ӯ танҳо хоҳад буд, зеро ҳеҷ як аз дӯстонаш ҳозир нашуданд ба чунин сафари тӯлонӣ бароянд. Дар ин сафар Фарҳод мехоҳад таваҷҷӯҳро ба мушкилоти кӯдакони офтобӣ дар Тоҷикистон ҷалб кунад. Мо мехоҳем нисбати ин масъала мардумро ба фикр кардан водор намоем. Онҳо кӯдакони мо ҳастанд, мо онҳоро ба мисли дигар кӯдакон дӯст медорем. Фарҳод Калонов баъди як моҳ ба ин сафари тӯлонӣ ва моҷароҷӯёна мебарояд, аммо то он вақт ӯ ҳамроҳ бо байкерҳои ӯзбекистонӣ дар пойгоҳи мототсиклронҳо, ки ба дӯстии мардуми ду кишвар бахшида шудааст, ширкат мекунад.